чин аллакай дорои бузургтарин нерӯгоҳи барқии обӣ дар сайёра бо номи се дарра аст, ки гардиши сайёраи заминро то 3 сония суст кардааст. Аммо давлат намехоҳад дар ин нуқта истад. Онҳо сохтмони дуюмин нерӯгоҳи обиро оғоз карданд. фикр мекунам, ин хитоиҳо мехоҳанд тамоми сайёраи заминро бетон бирезанд. онҳо мегӯянд дар бораи суст шудани гардиши замин бо сабаби ин гес шӯхӣ нест. ин дар ҳақиқат дуруст аст. ана ҳамин сарбанд дар ҳақиқат ба гардиши замин таъсири манфии худро расонид. дар вақти пур кардани обанбори ин гес ба ҳадди максималӣ он ҷо 39 миллиард тонна об ҷамъ мешавад. чунин массаи бузург ба иқлим ва инертсияи гардиши замин таъсир расонд, ки аз ин ҳисоб шабонарӯзӣ дар замин 6% микросония дароз шуд. дар ҳақиқат боз аз ин хитоиҳои беқарор чиро интизор шудан мумкин аст? биёед бо ин лоиҳаи ақлногир аз наздик шинос мешавем, ки чӣ гуна аст ва ё ин ки ин лоиҳаи азими аблаҳонаи инсонист. ман зиёда аз 30 сол аст ки инҷо кор мекунам. ин сохтмони азимтаринест ки дар умрам дидам. хитой аз дар ҳайрат гузоштан боз намеистад, аммо баъзан вақт бо лоиҳаҳояш метарсонад. нерӯгоҳи се дарра айни замон дар ҷаҳон пурқудраттарин нерӯгоҳи барқии обӣ аз ҷиҳати вазн вазнинтарин ба ҳисоб меравад. мутаассифона нисбати оне ки ин нерӯгоҳ ба хитой фоидаи хуб меоварад, дар баробари ин мушкилиҳои бузург низ эҷод менамояд. аммо дар бораи ин мушкилиҳо дар охир нақл мекунем. сараввал ба бузургии он назар менамоем. хуш, калонтарин сарбанди об дар ҷаҳон ин данбаи се дарраи хитой ба ҳисоб меравад, ки он дар дарёи асосии хитой, дарёи янзӣ сохта шудааст. нофаҳмогиҳо байни сиёсатмадорони кӯҳна ва нави чин барои сохтмони ин лоиҳаи бузург ба миён омад. каме ба рақамҳо менигарем. ин иншоот 2309 метр дарозӣ, 600 метр паҳноӣ ва 185 метр баландӣ дорад. дар қиёс ба калонтарин данба дар ҷаҳон то соли 2006 данбаи Гранд Кули, ки дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аст, ба ҳисоб меравад, ки 1592 метр дарозӣ, 503 метр паҳноӣ ва 168 метр баландӣ дорад. агар дар сохтмони баландтарин данба дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аз 9 миллион кубометр бетон сарф шуда бошад, дар данбаи се дарра 65.5 миллион тонна бетон сарф гардидааст, ки аз ана ҳамин ҳисоб ин сохтмон аз ҳама сохтмонҳои вазнинтарин ба ҳисоб меравад. сохтмони ин гес 18 сол идома ёфт. бо ҳамаи ин ҳашаматаш сохтори ин гес хело ҳам оддӣ мебошад, ки сарбанди оддии бологузар аст. лоиҳааш хеле шабоҳат бо геси красноярск дорад. обпартояш дар маркази сарбанди об ҷойгир буда, барои сар додани 116 000 кубометр об ҳисобида шудааст. ин маънои онро дорад, ки дар як сония геси се дарра 100 000 тонна об мепартояд, ки ин ба қудрати инсон рост намеояд. яке аз сабабҳои сохтмони ин гес дар дарёи янзӣ, ки ин дарёи калонтарини хитой мебошад, обхезиҳои шадиде дар вақти боронгариҳо рух медод ва оқибатҳои даҳшатбор дошт мебошад. дар як аср шумораи ин обхезиҳо ба 215 адад расид. охирини он, ки соли 1998 рӯй дод, ин дар авҷи амалисозии лоиҳаи се дарра буд. он вақт сарбанди муваққатӣ сохта шуда буд, обро аз ҷои сохтмон ба дигар тараф равона месохт. аммо ин ҳеҷ садди роҳи табиат шуда натавонист ва ҳамон сол обхезӣ ҷони 1400 нафарро гирифт, ки хонаҳои онҳо аз сатҳи оби сарбанд паст буд. 14 миллион одамон аз хонаҳои худ маҳрум монданд. хисороти умумии иқтисодӣ он замон 24 миллион доллари имея ҳисобида шуд. обхезии даҳшатбори соли 1998 рӯҳияи хитоиҳоро нашикаст, баръакс ҳавасманд сохт барои сохтани ин гес. аммо маълум гашт, боз мухолифини ин лоиҳа низ вуҷуд доштанд. моҷарои соли 1998-ро тарафдорон ва мухолифини ин сохтмон далели худ карданд ва бо якдигар баҳсҳо мекарданд. дар сохтмони данба обанборе ба вуҷуд омад, ки
ба андозаи 1000 километри квадратӣ ва чуқурии 170 метр дошт. ҳамин тавр ба сарбанд 22 миллиард кубометр об ҷамъ мешавад. агар худо накарда ин сарбанд фурӯ резад ё бар асари заминларза, оқибати онро тасаввур кардан номумкин аст, чунки дар соҳилҳои янзӣ 360 миллион одам зиндагӣ мекунанд. ё ин ки душманони сиёсии Хитой ба ин ҷо зарба зананд. кам чизҳо бар сари душман омада метавонанд. мо баъзеи рафиқонро мешиносем ки ҳамаи корро ба анҷом мерасонанд ва бар сари Русия бор мекунанд. боз як чизи дигар ки геси се дарраро бузургтарин менамояд. барои ҷои ин сохтмон 1 миллиону 300 ҳазор мардумро аз ин минтақа кӯчониданд. фаромӯш набояд кард ки ин гес на танҳо барои бартараф кардани обхезиҳо сохта шуда буд, балки барои таъмин кардани давлат бо барқ буд. аз рӯи ҳисобҳои инженерон ин гес дар як сол 31 миллион тонна ангиштро сарфа менамояд, ки боиси 100 миллион тонна ихроҷи гази карбон ба атмосфера кам мегардад. барои сохтани ин гес 70 сол лозим шуд, ки бошандагони ин иқлим розигии худро барои он диҳанд. гап дар сари он аст, ки зарурати бастани саргаҳи дарёи Янзиро соли 1919 ба нақша гирифта буданд. он замонҳо роҳбарият барои сохтмони ин иншоот ақибнишинӣ карданд. сабабашро камбуди ресурс номиданд. аммо баъди ғалабаи коммунистон соли 1949 сари ин лоиҳа ҳар 10 сола бармегаштанд. биёед дар охир дар бораи ҷиҳати манфии ин лоиҳа гап мезанем. аз рӯи назари баъзе коршиносон, сарбанди се дарра ки дар дарёи Янзӣ соли 1994 то соли 2016 сохта шуда буд, агар фоидаву зарарашро қиёс кунем, зарараш зиёдтар мебошад. баъди ба кор шурӯъ кардани ин гес дар Хитой 70% обҳояшон ифлос гардид ва ин иншоот ба 6400 растаниҳо, 3400 ҳашарот, 300 навъи моҳӣ ва зиёда аз 500 000 дигар намуди ҷонварон зарар расонид. агар худо накарда ин сарбанд шиканад ва ё дигар фалокат рух диҳад, зери хатар 360 миллион нафар қарор мегирад. эй инсон, ту чӣ месозӣ ва ба куҷо меравӣ? чунки ин дунё бо як баланси олӣ сохта шуда буд ва ту боиси хароб кардани он гашта истодаӣ. ба худ ой, эй инсон.